салом дӯстони азиз, бисёр кас комментариёба навистанд ки нархнавои мошинҳои шаҳри Турсунзода, мошинҳои мисол Хархела, Матизу, Тикои, Нексе, Опел дига нага мошинҳои пурсидан. Мо мана илтимоси шумоя нишон тиҳем гуфта, иншалло мошинбозори шаҳри Турсунзода рӯзи якшанбе омадем. Мана мошинҳо 4 та Матиза ҳозир якум абзори мо ба нишон метем. 4 та Матиз, соҳибиш я одамай, ҳамаш мошинои Матизай, вагонай, дӯстони азиз. Мана свети сиёҳ, металлика сиёҳ бо свети мана оранҷевим ам хеле свет ҳастай. Сета мана дута сиёҳу оранҷеви 46 ҳазорияй, мана ин 48 ҳазорай, ин 2010 сол. Ин сеташ чандум сол буд ака? 2008. Ин сеташ 2008, ин Матиз 2010 сол. Ин 48 ҳазор бо соҳибиша номероша мемонем. Арзон када метиҳан. Мана состояния мошина мебинед, вагони мошина, состоянияш хубай, салон, ҳамаш пробегиш чанд будааст? Пробегиша мана нишон метем, дида мегирем. Мошин состояние хубай, металлика свет, вагони мошин. Ин соҳиби мошин ба занг зани, оз номероша ман лабовой бемаст, экран баян мешад. Арзон када бо дига намуд мошиноям ёфта метиҳан. Мана пеш лабоя номери соҳиби мошина нишон тиҳем. Дӯстони азиз, ҳамин мошин состоянияш 4 Матиз. 4 Матиз. Иншалло бо абзоро ҳастай, релисома историёмам дидан гиред, мошинбозори регара абзор када шумода нишон дода мебироем.